Рустамбеки 4-сола, ки рӯзи 21-уми март дар шаҳри Истаравшан даруни деги суманак афтода буд, дар бемористони ин ноҳия шаби гузашта ҷон додааст. Анварҷон Орифов, мудири шӯъбаи ҷарроҳии кӯдакони ин бемористон, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, Рустамбек бо бадани сӯхта дар ҳолати хеле вазнин 6 шабонарӯз зери нафаси сунъӣ қарор дошт ва дигар ба ҳаёташ барнагашт. «Мо ҳар чиз аз дастамон омад барои наҷоти ӯ кардем, аммо роҳи нафасаш ҳам сӯхтагӣ буд ва ба худ наомада фавтид», афзуд ӯ. Ба қавли ӯ, 75% бадани Рустамбек, сару рӯ, дасту по ва роҳҳои нафасаш сӯхта буд. Ба гуфтаи сокинони огаҳ аз ин ҳодиса, Рустамбекро шаби 21 ба 22-ми март падару модараш ба авлии яке аз пайвандони хонавода ба маъракаи суманакпазӣ мебаранд. Дар он ҷо Рустамбек ба назди падараш, ки он сӯи деги суманак буд, давида, ба деги сӯзон афтодааст. Як сокини ин маҳал, ки нахост аз ӯ ном бурда шавад, гуфт, кӯдаки хурдсол эҳтимол аз шӯру ҳаяҷон ё аз буғи суманак пешорӯи худ деги суманакро надида ба он афтид. Деги суманакро одатан барои осон шудани кафгирзанӣ дар оташдонҳои оҳанин мегузоранд, вале баъзан вақт тибқи суннати қадимӣ замин канда оташдон месозанд. Рустамбекро падараш Манон Қодиров аз деги ҷӯшони суманак бардошта, дастонаш сӯхтааст, вале табибон ҷароҳати ӯро ба ҳаёташ бехавф номиданд.